Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, чуноне ки мо ҳар рӯз наворои хонаи фурӯши нав мепартем дар каналмон. Бародаро дароен обуна шавен, чунки бародарои дига кас хона харанд, будроян тамошо кунанд, лайк моне дастгирӣ кунед канали мора, морам шуморо дастгирӣ мекунем. Ҳар рӯз хонаи нав мепартем дӯстон. Хоб нашуд реклама гуфтем ки барои хонаи фурӯшӣ дар болои экран номерои админ нависаган ҳамра сурат агар ай шаҳр берун боша сурат мепартоем, даруни шаҳр да боша занг мезанем дӯстон, ватсап ҳаста, барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб хонаи навбатӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ 65 микрорайон рӯпарӯи доми Гули Лола. Ина доми Гули Лола меган, ҳамин тарафҳои 65 мешинохтаем дома. Хоб дӯстон хона 3 этажай боз медбим ҳар як хонаро нишон медиҳем. ин хона дар қадираҳай. нигоҳ кунед дӯстон, ин хона якумша мисол метавонанд магазин кунанд. Якум этаж дар ҳам ай ис дора, ҳам ай дарун дора дар. бози полни маълумот ча метавонем дӯстон. Обиҷайна хеле дарозача дора. Лесенсош ҳамаша аст. Оз нашуд лесенсош мегем, нашуд отдельный хона. Напишти дома. Хоб хона сотиқ надора. Хона инами тайки дидесен, а инами забор, а инами стум нахи маҳкам меша, инами қарраҳ меша. Хона ба 3 тақсим фурӯхта меша. Мақсад метавонед ки як мошинаро бихаред, метавонед ки 2 мошина, метавонед ки 3 мошина ё ки опши ҳами дома харида мешава. Ва и доме ки мақсад дидесен, иҷа дагар да суми ки мегем ки ҳозир хонаи фурӯшии суми ки гуфтесай, агар ҳами сум да тогруша и полни гир ба гирда лесисара мепӯшона, мақсад маҳкам мекуна ки штоби ай берун набинанд. Хоб якум хонаш ина ай ҳам ай берун мешава, ҳам ай дурун дӯстон. Опши квадратуша мегем хонара. Мақсад тамом. Ин хона да ози як десека зиндаги кадесая, леки уже агар харидор бошанд мисол мераванд. Хоб хонора квадратша мегем 61 квадрат, ҳар як этаж дӯстон. Ина чуноне ки десе поён кафел иҷа метавонанд мисол туалет кунанд ё ки душевой хону духонаш кунанд. Исинша 61 квадрат ай дар ай берун дора, ҳам дар ай дарини ҳавлӣ метавонанд ки магазин кунанд. Мисол хоно ба кирпичи пухта сохтагиай, байни хоно ҳамаш монолитай, канализатсия дора дӯстон. ина ҷои канализатсия иша ҳамаш канализатсия дора. хоб ҳозир мерем ба дуюм мошина. гуфтем ки иҷа поли маҳкам мешава. Мақсад инаи пишти хонае ки дидесен, ай иҷа не, ай иҷа поли нахи маҳкам меша забор. ҳамин дом агар харидан шавад. ина дуюм мошина. ина бисмиллаҳи роҳмони роҳим дуюм мошина. дуюм мошинарам полиш ламинат, болош инам хеле сафед кадагиай. ишам 61 квадратай. иҷара мисол агар хонара отдельно мехарен, метавонед ки переделка қати ягон чи кунед. Ванна туалет, канализатсия дора, ванна туалет ё ки хона духонаш кунед. калидора ки дроз дора бу. Призои пластик. Мактаб, садик, даиҷа наздик дӯстон. 65 микрорайон рӯпарӯи ҳами дома. хоб ба 3 мошина мерем ӯзи. хона дар сари раҳ қарор дора бародаро. ишам хеле калидори дроз. дим сем калидори дроз дора.
Чам полуш ламинат. Ина хеле болош фигурата дагия. Полуш ламинат болош сафед. Кондиционер кондиционер шамиста. Ишам ҳамчунин ҳар хуно як размера 60 квадратиян. So ҳама чиша дар дарунаш мекунед отдельно агар харидор бошин ҳама чизаш дар дарунаш меша. Метавонед ки туалет кунен, кухня ё ки ягон чиз дигар. Хоб дӯстон нашуд лестницаша гап мезанам. Бародарои ки намефаҳманд нигоҳ кунен. Ина дарай айдар медуро ина пешти пардае ки десен ина та маҳкам меша. Мисол пешти лестница маҳкам меша. Ҳамиҷа пол ина мисмоқати ҳамаш пушонда мешавад. Пушонда мешавад ки мақсад якум мошинаро харен дартон отдельно лестница ранги лестницаи квартира бигем ам хеле мешавад ранги этаж буди. Ози нархи хонаро гап мезанем. Не як мошино пеши дарвозаша. Бари думай. Та гуфтем ки маҳкам меша, полни ҳамҷа пушонда мешавад. Се ошона, канализация дора хона, об свет ҳаст, документҳои хона ҳаст, кирпич қатъи хона. Хоб нигоҳ кунед дӯстон, ҳар як этаж гуфтем ки 61 квадратай, обчи 183 квадрат меша, се этажа. Хоб нархи хона агар отдельно бигирем, мисол якум хонаро бихарем вана туалет кунем хитон мекунем хай, якум хонаро бихарем дим сеюм этаж ҳамаш $24000 меша. Мо ба курси урусӣ, ба курси сомонӣ мемонем, ба курси ҳозира. Хоб агар обши ҳамин зданияро обши бихарем $72000 бо савдо мешавад дӯстон. $72000 бо савдо мешавад. Хоб ҳоз номерои телефонро мемонем. Номерои соҳиби хонара занг мезанен барои харид. Номерои телефон 101 101 50 0500. Хоб дӯстон номеро дар ҳашт сайба фикрам WhatsApp ё ки имо занг мезанен бо савдо мешавад.